Акай, нагрез, биё ҷа, биё, биё. А бача, чо кардӣ? Биё, нагрез. А бача, аз суми хит кард, телефон харида, чо кард, таға? Саломатча, хуба. Телефон, ака, кредит гирифтӣ ё ки на? Кредит чанд сум гирифтӣ, ака? Чил чанд? 13 Pro буд ё 13 Pro Max? 13 Pro Max 45 000 рубл. Ба фикрам, ин ака телефонҳои беуан омадага, метавонед, ки шумо ҳам бигирен. Наличный даста бо метавонед, ки ин хеле насиҳат бигирен, яъне кредит, рассрочка то 3 моҳ, 6 моҳра метавонед, ки оплата кунед. Таға, биё ҷа, бирем, подарка та битим. Ака, биё, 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 биё. Ин ҳами ако ҳамашон телефон гирифтаган. Худо хоҳад, боз ҳамаша подарка акошон мегирем ва мебинем, ки ҳамин подарка акои акамон чӣ мебурад. Ин ҳаминҷа где-то як 15 дона подарка мондагай, якташ телефонай. Дар насиби кадоме ки биғалта. Ина биё, ака, ахир сар кунем. Ака, телефонот ку? 13 Pro Max кани? Якамон телефони 13 Pro Max бэушник ша гирифтагиам, бэу, яъне истифода бурдагӣ, не ки состояние хуб қатӣ гирифтагиам. Худо хоҳад, мебинем, ки подарка якамон чӣ мебурояд. Чёт кадамаш туғрӣ кардагиам, аташа мекушем. Бикушо, ака. Опа, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биёз, биёз, ба ҳамин як минут. Хоб, мекушем. Якамон чӣ телефон гирифта? Шумо чӣ телефон гирифтен, ака? Самсунг чанд, ака? Салому алайкум. Подарка якамон биромад якта мошинкаи универсал. Ин, ака, рӯзои нағз истифода кунӣ, мешакора кантовка мекунӣ, мегардӣ. Ин якаи дигари мон боша, якта Samsung Galaxy A56 гирифтага. И обда намесӯза, аробда дар намегирад, дар об ғарқ намешава, яксола гарантия, плюс якта подарка. Нарх наво чӣ хеле, ака? Нормальный ай? Қимат ё арзон? Арзон боша, ака, подарка та бигир, рӯзои нағза истифода кунӣ. Мекушем, ки подарка ака чӣ мебуря. Биё, ака, ман бикушам, дӯсти ма камтара, хеле бо камтарак соза. Ина ош чава, якта AirPods MT32, наушники беспроводной. Ина, брат, гап неста, рӯзои нағза истифода кунӣ. Ина якаи дигамон. Таға, чӣ хеле? Саломатӣ, хуба, ака? Ай куҷо омаден, ака, шумо? Ай метро Сюзино омадагиян. А16 6 ба 128, дта ка ята? Дта гирифтагиай. Дуюм телефонаш Honor XNC. Ин телефоне ҳаста, ки об да кор мекуна, экран 120 герц кор мекуна ва телефон батарейкаш 6600 миллиампер час мешавад. Дохили комплект ғайр аз соҳибаш ҳама чӣ дора, правильно? Рӯзои нағз истифода кунӣ. Як яква дта подарка биги, акаиҷа. Опа, дта, о, д телефон гирифтӣ ку. Кас ки чанд телефони мегире, ҳамоқа подарка. Як чанд ман мекушам, яке шумо мекушоен. Хоб, мекушем подарка якара. Чо таим ғавсӣ кадесай, вазвинӣ кадесай, то есть биромад ай подарка якамон якта фен. Нагуфтум вазвинӣ, як фен якада, якта фен подарка. Айдимаш биромад якта наушники беспроводной. Ин, яка, ин аи фена истифода ки баъди айдуш биромаданат нета дар гӯшакот мезани, метро дака гӯш кардан мера. Ака, салому алайкум, брат, саломатӣ, хуб, ака? На товару гамеш. Чӣ телефон, ака, шумо? Ҳарчахтон ая гамес, ака, назар истифода кунен. Чӣ хеле гуфтем, дар иҷа насияам метиҳем. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед, ки ба Реал Насия занг занед ва маълумоти бештарро, мисол, дастрас кунед. Дар иҷа боша авиакассаи Реал Авиа. Ин рақамҳош боша рақамҳои Реал Авиан, метавонед, ки ба ин рақамҳоан муроҷиат кунед. Билетҳо ба ҳамаи самтҳо ҳастанд. Бо шумо боз магазини Реал Фон.